ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Auto TV. Ирӯз 14 июни соли 2024 1119 сомона 50 дирам. Ба канали мо Auto TV хушомадем. ирӯза наворда ҳастай мошинои фурӯшӣ ВАЗ 2107, Mercedes Benz C-Class, Toyota Mark D, Opel Astra H ҳастай, Opel Astra F Caravan дар кузифи универсал ҳастай, Opel Astra G ҳастай. хулас мошинои зур бари шумо навор кардагем. тамошо кунен. ба хотири меҳнатҳои мо дастгирӣ кунен, лайкотона бизанен, дар канали мо подписатсия кунен. навори зур, мошинои арзон. барои реклама ҳатман муроҷиат кунед. замин, мошин, хона чизе боша мо реклама мекунем, фурӯшта мегузорем. аддуши ба хотири пешрафти канали мо як дона лайк бизанен, дар канал подписатсия кунен. навора сар мекунем бача азиз. дӯстони азиз, мегзарем ба якум мошини фурӯшии имрӯзамон. Opel Astra F ҳастае ки дар кузифи Caravan соли баромад 97 сол дар шаҳри Душанбе нахарду гаштаестай. краскаи сафед, кузифи Caravan. дӯстони азиз, 36000 сум номеракод транзит, боз савдои хубам мешавад. бензин, газ, 1.6 механика мотораш. барои тамос дар WhatsApp-шон 552 занг мезанед. мошин дар ҳолати беҳад хубай мега. кузов чотка нозада, пусидагиву задагиву харишидагиву варид даридагӣ неста мега. хулас мошин як даст гаштагӣ, тозаҳак, без проблема. ягон камбуд надора, бо савдо ҳам мекунемша. срочна фурӯшӣ. нашод масъалаи утилизатсия документоша ҳичи гуфтагӣ нестанд. худотон дар WhatsApp 8181 метавонед занг зад бигирен. 97 солаш бачаи азиз. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. аз рӯи дархости подписчикомон сидан навор кардем. дар кузифи сидан Astra F, соли баромад 97 сол. айни ҳол дар Душанбе мошин нахарду гаштестай. дискои фасон, краскаи тоза. сади накунен сидан бо дигар бачаи азиз. бензини, газ, мотораш 1.6, коробкаш механика. барои муроҷиат дар WhatsApp-шон 907 метавонед аз номи канали мо Auto TV муроҷиат кунед. боз худохоҳад муомилаи соз ҳамроҳи шумо мекунанд. дар ҳолати бениҳоят хуби техникӣ қарор дорад. задагӣ нестай, мотор нав, аккумулятор нав, тозаҳак. хулоси гап ана ҳамин морда фурӯхта мешавад бо нархи 30000 сум. боз муомила мекунемша мега. ҳалиш мешава намешава, дар WhatsApp худотон бипурсем бачаи азиз. фақат ба хотири пешрафти канали мо ҳама каса лайкҳои бепула бизанен, дар канали мо подписатсия кунен. дӯстон, мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. Opel Astra G ҳастае ки соли баромад 99. Astra G харо ҳам бисёр будай ки бо нархи 42000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бензини холӣ, мотор 1.6, коробкаш механика. дар WhatsApp-шон метавонен занг бизанен, 501 муроҷиат карда мошинчара бихарен. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷати солона тамом шудагиай. ана ҳамин састаяне бо нархи 42000 савдош мекунем ки боз муомилаи хубам мешавад дӯстон. ва агар дар шумо замино, мошино, хонаҳо, квартиро чизе боша, агар метавонен мо дароӣ кунем, мо рекламаш мекунем. ана ҳамин канали зур бари шумо. то ҳадде ки то вақте ки дар YouTube ҳастем, барои шуморо мошинои беҳтарин пешниҳодтон мекунем бачаи азиз. ана мегзарем ба чорум мошини фурӯшимон. Mercedes ҳастае ки Benz C-Class, соли баромад 95. душанбедам мошин гаштестай. C-Class ҳаро ҳамҷоен тамошо кунед. бо нархи 44000 сомонӣ савдо карда мешавад. анами састаяне. бензини, газ, мотораш ду, коробкаш механика. рақамҳои 900 метавонен занг бизанен, ҳамин мошинчара дастрас кунен. дар ҳолати хуб ҳастай. кондитсионер ях, 4 чашка раднои варид надорад. Дамкрадник дорад мега, яъне ки хоб баъдан
пусидагӣ задагӣ нестай, кузоваш тоза зур, мотор коробка ходовой созай. хоб баъдан мошинча хулас ягон кори лиш надора, ҳуҷҷатош тамом шудагӣ ҳамиқа ки 44 000 бо муомила ҳам мекунам бачаҳо азиз. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Toyota Mark D астае ки ба хотири подписчикон навориш кардем ки соли баромад 97. ина мордора бинен камтар мошинда расходиш кардаган солиш 97 дар шаҳри Ваҳдат бо нархи 35 000 сомонӣ савдо мешавад. бензини холӣ, моториш д, коробка автоматика, мошинча состояниш чотки. ина дидесен кадом ҳолат вида гап нест просто бачаҳо. WhatsApp шонда аз Русия бачакой ки дар ғарбӣ ҳастин метавонед муроҷиат карда ҳолу аҳволи мошина хабардор шен. маъқул боша агар ягон кас роҳи кине рафта мошина гирифта хона бараша. ин ҳамин ҳолат хулас 35 000 мега бо савдо ҳам дорам. санг бизанен маслиҳат карда бигиринша бачаҳо азиз. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ имрӯза. ваз 2107 астае ки соли баромад 2007 сол. айни ҳол дар шаҳри душанбе мошин нахаду гаштестае. краскаи сафед, номерако транзит, даруни мошин тоза, состояни соз, 17 000 дошта бошӣ. метавонӣ дар ҳамин WhatsApp 5301 да занг бизанӣ рафта мошина ай душанбе харидорӣ кунӣ шер бача. бензини газ, мотор 1.7, коробкаш механика. WhatsApp да зангават ка чахчахка бигиринша. ҳолати хуби техникӣ да мошин ҳами 2107 қарор дора мега номеракомон транзит. савдо дар назди мошин дар болои капот мошин боша дар душанбе нахаду гаштесай. фақат нафаре ки харидори конкретни ҳамон нафаро занг зарен. солшам солои нав 2007 ай бачаҳо азиз. солои 89 нестай. истеҳсоли Россия. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. анаи мошина ҳама интизор буд 2110 меганаша ки соли баромад 2006 сол. айни ҳол дар душанбе бо нархи 17 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. мошинча беҳад аз рӯи вид фасон. ака дили ҷигарша худотон бо занг за дар ҳамин рақамаи охираш 0908 метавонед муроҷиат кунед. мошинча гази бензин 1.7 механика моторш. мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 1 сола документ дорад. рул гидравлика, 4 баллон нав, аккумулятор нав, сентр замок, электропакет, номеракош падарка. касе ки мехара ина дӯстон худотон боз зангават ка чах када бигиринша. наворо маъқул боша агар нависен ки Auto TV ба пеш. мошин 2110 хадаш, номерошам 2110 ай. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Opel Ashka астае ки соли баромад 2008 сол. астрааш харомҷен тамошо кунед. дар душанбе краскаи сафед, моторш 1.9, коробка механика дизелай. инами состояни инами ҳолат состояни отлично мега. тамоми саволора метавонен дар ҳамин рақамҳои 0083 19 292 метавонед муроҷиат карда саволотона пешод кунед. хулас оиди мошин то ҳамо болт гайкаша отвечат мекунед меган. 50 000 дорӣ, ина занг биза омада ай пеш мошина бин. маъқул нашава нагире шер бача. хуласи гап ки навор тамом мешава. далши наворои мо Auto TV-ра ждат кардан бигирен. номеро барои реклама кардан. замин дорӣ, мошин дорӣ, хона дорӣ, чизе дорӣ, мо рекламаш мекунем дар канали ютуби Saudo TV, дар канали ютуби Хона TJ, дар канали ютуби Auto TV, TikTok и Instagram бо номи Saudo TV рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем. метавонем рафта хонаотона навор кунем ва фурӯшта гузорем. хулас лайкора занен. хай бачако.